Салом алейкум, бародаро, апа, хоҳаро. Камакак дар бораи телефонҳо гап мезанем барои шумо. Агар шумо чӣ телефоне маъқул бошад, дар комментария нависем, телефони гуфтагии шуморо мо дар канал мувофиқ метавем барои шумо тамошо кунем. Ҳозир камакак гап мезанем. Наиш модели нава Huawei PC дуюмсолча 800 сомон. Huawei PC. Huawei PC. Наиш Samsung Galaxy J2 2018 16 гиг кнопкадор шуда. Иш 600 сомон. Не Redmi. Redmi 4X калонуша Note 4X 32 гиг память отпечатки дора, нархаш 750 сомон иш. Redmi Note 4X. Наиш А5 17 бародаро, А5 17 850 сомон. Овда кор мекунад, пеш отпечатки дора, памятиш 32 гига, колонкаш айта, спичка 3G шай пишта. А5 2017. Наиш Samsung ана уҷа гуфтадум, ҷида хеле ҷида. Ям нархиш 550 600. Не G3 2017 16 гига память дора, ду сим карта мехӯрад, флеш карта мехӯрад, отдельно пеш камера спичка дора. Наиш Ҷида, ҷида 2017 450 сомона ҷида. Ҷида зура, зараш ҳам зур мебарад. Инаш Асия зардаш. Зардаш Асия 430 сомон. 16 гига память дора, сим карта мехӯрад, флеш мехӯрад. Асия. Наиш Galaxy J16 наиш хуногиш. J16. Ям зараташ зур мебарад, памяташ 8. Сумча бениҳоят хуб. Ина бо колонка дорем 50 сомон. Колонка дорем. Хеле любой модели телефон ҳаст, ина бародаро тамошо кунем. Я лайк ки бепура бизухем бародаро.